эмомалии раҳмон президенти тоҷикистон супориш додааст ки 20,000 нафар афсарони эҳтиётӣ ба марзи ин кишвар бо афғонистон фиристода шаванд. Ин мавзӯъ рӯзи 5 июл дар ҷаласаи шӯрои амнияти тоҷикистон матраҳ шудааст. Сафарбар кардани 20,000 нафар низомиёни эҳтиётӣ аз мавзӯъҳои калидии ҷаласа будааст. сомонаи президенти тоҷикистон навиштааст ки дар ҷаласа вазъи марз бо афғонистон ва масъалаи таъмини амният дар минтақаҳои назди сарҳадӣ баррасӣ шуд. эмомалии раҳмон ба раҳбарони ниҳодҳои қудратӣ супориш додааст ки барои таъмини амнияти давлату миллат дар минтақаи сарҳади давлатии ҳамҷавори тоҷикистон бо афғонистон чораҳои мушаххас андешанд. дар 2 моҳи ахир ҷанг миёни толибон ва нерӯҳои давлатӣ дар марзи афғонистон бо тоҷикистон афзоиш ёфтааст. толибон даҳо ноҳияи ҳаммарз бо тоҷикистонро тасарруф карданд. дар 1 моҳи ахир беш аз 1000 низомии афғонистонӣ зери фишори толибон ба тоҷикистон ақибнишинӣ намуданд. мақомоти тоҷик мегӯянд беш аз 900 километри хатти марзи афғонистон бо тоҷикистон зери назорати толибон қарор дорад ва эҳтимол меравад ки паноҳҷӯёни бештаре вориди ин кишвар шаванд.